салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Vectra аст бародаро, солиш 94, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро 4 та баллони нав дорад, мотор коробка ходовисоз, ҳуҷҷат утилизатсия ҳама чизе дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Конибодом, нақша 24 мега бо муомила мешавад. бародароне ки харидор ҳастед, рақамҳои экрана занг занед, маълумоти пурратар аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва касоне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ё ки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. мошин дигар бошад бародаро, зафир ҳастай, солиш 99, сӯзишвориш газ бензин, кузов минивен, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро ҳолатш мега хубай, ҳуҷҷатош ҳастанд. қарор дорад дар шаҳри Истаравшан, нақша 58400 мега бо савдо мешавад. касоне харидор ҳастед, марҳамат, рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат, билети арзон аз ширкатҳои русӣ Урал хати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақамҳои рӯи экрана ватсап ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. мошин дигар бошад бародаро, Астради дар кузови хечибег, солиш 2006 сол, сӯзишвориш гази бензин, кузов хечибег, объем 1.4, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро утилизатсия кардагия, мотор коробка ходовишам созад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 53000 сомо гуфта шудай. бародароне ки харидор ҳастед, марҳамат, рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин дигари мо бародаро, ВАЗ 2107, солиш 2008, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем 1.6, инжектор, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин на хаду бародаро, ҳамаш 100% кор мекунад. ҳуҷҷатҳои солонаш, страховка ҳама чиша дорад. мошин бе ягон камбудия бародаро, фақат мешини ҳай мекунед. қарор дорад дар шаҳри Москва, нақша бародаро 95000 рубл мега бо муомила дорад. касоне харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экрана метавонед ки муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. эълони навбатӣ мо бародаро, квартираи фурӯши ҳастай. квартира қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Зарафшонда.
ду хонага ҳастаи бародаро 44 метри квадратӣ дар 17 этаж қарор дорад. нархи хонаро бародаро 250 000 сомон гуфта шуда бо муомила дорад. мактаб, магазин, масҷид дар наздикиш, яъне ки ба Нисарам ҳастай. касоне харидор бошед, рақамҳои рӯйкунанда WhatsApp ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. эълони навбатӣ бародаро хонаи фурӯшӣ ҳастай. хона рӯи экран ҳастай бародаро. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чиртак. хона як этаҷа бародаро 187 квадрати метр ҳастай. 6 сотиқ замин дорад. 5 дар хона, 2 подвал. ҳамомуш бародаро дар дохили хона ҳастай. ҳуҷҷатош 100% обсвет дорад. нархи хонаро бародаро 390 000 сомон мега. касоне харидор ҳастед, марҳамат, рақамҳои рӯи экран WhatsApp ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби хона дастрас кунед. ин буд бародаро якчандта мошин ва чизое ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихел мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтане ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки WhatsApp-и мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешрави мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.